дар асоси дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ вобаста ба пешгирӣ аз панҷшавии сирояти ҳамагири коронавируси COVID-19, иҷрои қоидаҳои беҳдоштӣ аз ҷумла истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ, риояи фосилаи иҷтимоӣ ва безарурат аз хона набаромадан гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шудааст, ки дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни сокинони пойтахт бо маром идома дорад. Гурӯҳҳои корӣ ҷиҳати бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ аз ҳисоби намояндагони сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроия ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияҳо ва ҷавонон таъсис ёфта вохӯриҳоро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, бозорҳо, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона ба роҳ монданд. Дар ҳамин самт бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроия ҳукумати давлатии шаҳр корҳои фаҳмондадиҳӣ идома ёфта, ин навбат дар назди майдончаи варзишии кӯчаи Возеҳи ноҳияи Фирдавсӣ вохӯрӣ анҷом дода шуд. Бо вуҷуди коҳишёбии шиддати сирояти бемории коронавирус дар кишвар, сокинонро мебояд эҳтиёткор бошанд ва қоидаҳои беҳдоштро риоя карда аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода баранд. дар гурӯҳҳои корӣ тамоми роҳбарони сохторҳо дар тамоми 4 ноҳияҳои пойтахт бо сокинони шаҳраку маҳаллаҳо вохӯрӣ намуда истодааст ва мақсади асосии вохӯрӣ ин ҳамаи мо шумо медонем ин баҳри пешгирӣ аз сироятшавии коронавирус, ки имрӯз дар тамоми дунё паҳн гардидааст, барои ташвиқи тарғиби ва нигоҳдошту дуруст истифода бурдани ниқоб ва маҳлулҳои антисептикӣ мебошад. Ва бояд қайд намуд, ки имрӯз аз ҷониби муассисаи давлатии риёсати кор бо мактабҳои варзишии мақомоти ҷолокунии давлати шаҳри Душанбе имрӯз дар тамоми майдончаҳои варзишӣ бо сокинони шаҳраку маҳаллаҳо, кӯдакони наврасон, ҷавонон вохӯрӣ шуда истодааст ва ба тамоми кӯдакон, наврасону ҷавонон тарзи дуруст истифода бурдани таҷҳизотҳои варзишӣ фаҳмонда шуда истодааст. ҳамзамон ба мардум варақҳои тарғиботӣ ва ниқобҳои муҳофизатӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроия ҳукумати давлатии шаҳр супорида шуд. Бояд тазаккур дод, ки аъзои гурӯҳ рӯзи нахустини фаъолият дар доираи корҳои фаҳмондадиҳӣ ба 1790 нафар шаҳрвандон ниқобҳои муҳофизатӣ яккарота ва бисёркарота ва маводи таблиғотӣ тақдим карданд. дар маҷмӯъ дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе 45 гурӯҳи таблиғотии фаҳмондадиҳӣ иборат аз 235 нафар кормандони соҳаҳои гуногуни шаҳрдорӣ ташкил шуда ба маҳаллаҳои сернуфуз ва ҷойҳои ҷамъшавии одамон сафар баргардиданд. Фаъолияти гурӯҳҳои корӣ дар ин самт идома дорад.